Салому алейкум дӯстои азиз, тамошобинон, подписчикон ва каса хуш омадед ба канал. Чӣ хеле ки мебинед мол омадагӣ, мол майда гармда ҳастем. Зинда бошед дӯстои азиз, каналро дастгирӣ мекунед. Ногуфтан мамнунам шахсоне ки ба канал меоед, видеоро тамошо мекунед. Ҳамашон хоҳиш дӯстои азиз, дар канал обуна шед. Барои бисёр шудан, барои калон шудани канал ҳазор раҳмати калон. Мардони азиз, деҳае ки мебинед дар ин тараф деҳаи Қушавбай, ин раҳе ки мебинед раҳи деҳаи Сугат, ҳамсоя қишлоқҳои мо. дӯстои азиз, чӣ хеле ки мебинед мола ай моли халқ ҷидо кардем, ростига бувардем, нав қишқор монде. Як қишқор яй як даусне ду қишқор мондагим. Мегем қишқор браванд моло барои тулгирӣ. Агар ҳозир қишқор браванд мол қишқор монде, насиб бошад тула бохорим ай моҳи март сар мекунем гирифтана. 9 моҳи октябр мондем, дер нашава гуфтем, хина кишид дига намешава мақсад, ба ҳамон хотир қишқора мондагим. Барара вача имсол ҷидо накардем, ачаш қишқорбарора ҷидо кардем, фурӯхтем. ин барроҳое ки мебинед, ин барроҳора ҷидо накардем, ачашу олиам ҳастанд. Мол ба ҳамон хотир фарбӣ наомада. Бисёри бародарон мепурсанд дар комментария ки молот харобай. Якумш ки имсол бародарои азиз ҳаво гарм омад, ҳаво гарми бад омад, борондагӣ нашид, алаф соз нашид. Ба ҳамон хотир мол имсол фарбӣ наомад. Мардори азиз, баъди 6 моҳ, баъди 6 моҳ айлоқ вардем, моҳи май бурдем, моҳи октябр мола вардем. Не ки боло ҳозир хина кишид, барф борид якбор, дига алаф ҳам набуд. Як қишлоқ вардем, мола хуна вардагем, дар ҳаминҷо мечаронемаш. рости гап, не ки алафи ҷа хубай назар ба боло. ин тарафора як нигоҳ кунед, оби сирхов, меора оби сирхов мега дӯстои азиз. селай ҳаминҷа омада буд, ҳаминҷа ба навор гирифта будем. бисёри бародарон мепурсанд ки мегӯянд ки мақсад гӯшта қимат кардин, иса уса. дӯстои азиз, бародарои ман, ин зависи даймона мекуна гуфтаи гапо. бозор дига чия, молгардонӣ дига чи. абед ки аст гарм шидагиай, мол қадар намечара, ҷои соягӣ мекова ки афтоб назанаш. хулосаи гапам хеле бародарои азиз, насиб бошад то барф борида накай, мола майда мечаронем. агар ҳамихе чаридан мегирад ҳамика, худо хоҳад иншаалло дар муддати 1 моҳ бо айда фарбета мешавад, соста мешавад. мол дар зимистон чанде фарбӣ боша хубай ки вақте ки бара мегирӣ, мақсад гӯспанди сершир қувват дорад. хароб ки бошад азоб мекашад, мурданашам мумкин аст. ба ҳамон хотир мечаронемш 1-2 моҳ ки камтарига мақсад фарбе шава. дар ҷои мо қариб 6 моҳ ай дӯстои азиз, зимистон 6 моҳ, ҳамид баҳор 6 моҳ тобистон. Ба ҳамон хотир алафа захира мекунем зимистон, мола дар оғил каҳ мекунем. 6 моҳ иҷа вабше дига баромада намешавад берун.
мола фақат дар дурун нигаҳ мекунанд. Ранги дигар ҷойҳо мақсад мола намебаранд. Дигар ҷо бичаронанд дар зимистон барф наборад. инҷа қариб зиёда аз 1 метр 1.5 ё 2 метр барф ҳаст. вале насиб бошад зимистон ҳамеҷа бошем, худо хоҳад ба навор мегирем. фақат ай шумо ҳами як дастгирӣ мерава. Дастгирӣ лайк комментарият ҳамон наворо худо хоҳад ки дам ба дам ай пеша баҳри шумо. соягӣ вардимшу абечидага як дамшу наҳод кунам гуфта гапо бо насиб боша мебронем чаро. чиқадар мебинем дӯстои азиз, қариб бегашид онро чармонастем майда майда. насиб 1 соат ё 1.5 соат дига мечармонем, мерем бо ҳам хати пага. ай тарафи шумо фақат ҳам як ҳаракат кунед дӯстои азиз, лайки комментариятро фаромӯш накунед, беҳад хуб мешавад. ҳаво амрӯз то рӯз ин тарафҳои мохнака аст. шамола кам кам онам тарафҳоро мебинед дӯстои азиз. уже як бор барф зад. саршави қишлоқ саршав меравам майда майда бозор. се рӯз пеш ё 4 рӯз пеш тақрибан дар аями қишлоқ мардум ҳаминҷода гирбора дидан гузашта бо як дигар пичафи гашт шунавидем ки қишлоқ гӯспанди касера хӯрдан шав мароям эҳтиёт карда мо гармаси хулоса агар бинем хеле кору бо майда ҳар када дӯстои азиз тарафи хона рафтаистем. уже бегаи шид мерем. чӣ хеле ки мебинед зиминҳоро мардум ҷамъ карчкора кандагиай гово ҳама сарҳуй. неки табиат ҳам як чизоз монест. Пехшу нест. тоёи ҳами халқ ҳами мардум инҷа гӯй чарида гашт. пагаи саҳараи ҳаво хебгӯ чанг буд, чангу ғубор бисёр буд. неки бегаи ҳами шамол шид, ҳама чанга гирифта рафта. хеле ҳаво рӯшан ач хеле аст. як нехту як бор
дӯстои азиз, зинда бошед. Азор раҳмат. Касое ки то охири видеоро тамошо кард, мо миннатдорем. Лайкҳоро фаромӯш намекунем, комментария. Касое ки нав меоед, обуна шед, дастгирӣ кунед. Зинда бошед. Паноҳи ҳаммат ба худо.